Assalomu alaykum. Mana imro'z як сар mana буқачи зоти Герефорд YouTube каналомова фурӯшро пешниҳод карда истодем. Mana чӣ хел ки дисостон буқача ҳама тарафа буқачи беҳатам фасони базеб. Mana бенитон касе ки агар ҳамин буқача mana маъқулдонӣ кунанд, харидорӣ кунанд, рақамҳои телефон поёни экрананда ҳаст. Занг занитон. Буқача шаҳри Хуҷанд, ориентир кӯрги Ороманда. Mana чӣ хел ки дисостон mana буқача хӯрду хӯрокош mana 100% бемалол ҳама намуди хӯроки чорвоӣ мехӯрад. Масали сину солаш 6 моҳа. Вазнаш 248 кило. Масали нархаш бошад 15800 сомон. Каму ту муомилаш ҳай. Mana бенитон mana видеоролика то охириш тамошо кунтон. Mana подписчико илтимос мекунем. Лайка зер кунтон, комментарии базеб навистон. Харидор шуда занг занитон. Mana тамошо кардагиотон ва раҳмат миннатдор. Харидорӣ кунтон.